ҳамасола рӯзҳои истироҳатии ҳафтаи сеюми моҳи май ҳамчун рӯзи дави миллӣ баргузор мегардад. Ба ин муносибат рӯзи гузашта дар саҳни майдони ба номи Шоҳ Исмоили Сомонии шаҳри Турсунзода мусобиқаи дави миллӣ баргузор гардид. Дар ин мусобиқа раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Вализода Абдулқодири Исуф, муовинони раиси шаҳр, намояндагони корхонаҳо ташкилот, иdoravу муассисаҳо ҳузур доштанд. варзиш гарави саломатии миллат арзёбӣ гардида барои беҳдошти саломатии ҷомеа ва тарбияи насли нерӯманд саҳми арзанда дорад. бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон, пешвои миллат, соли 2007 якшанбеи 3 моҳи май ҳамчун рӯзи дави миллӣ эълон гардида, ҳамасола хурду бузурги кишвар бо мақсади рушди соҳаи варзиш ва беҳдошти саломатӣ дар ин чорабинии варзишӣ иштирок намуда тарзи ҳаёти солимро тарғиб менамоянд. варзиш қосиди сулҳ ва кафили дӯстии байни миллатҳо ба ҳисоб рафта, барои насли ҷавон мактаби муҳими ҷаҳонфаҳмию тарғиботӣ, арзиши олии инсонӣ аз қабили дӯстиву бародарӣ, сулҳу озодӣ, эҳтиром ба халқҳои гуногун ва ҳамкории судманд байни давлатҳо хизмат менамояд. тоҷикон ба варзиш ҳамчун воситаи муҳими беҳдошти саломатӣ ва ташаккули ҷисмонию маънавӣ ҳанӯз аз қадим майлу рағбат дошта, усулҳои гуногуни варзиш амсоли давидану ҷаҳидан, найзарониву шамшерзанӣ, гурзпартовию камонварӣ, асбдавониву чавгонбозӣ, гӯштину шиноварӣ ва ғайраҳоро ҷиҳати омода будан ба дифои марзу бум ва мардуми хеш инкишоф медодам. рӯзи дави миллӣ муборак, ҳамеша солиму сарбаланд бошед. саломат бошед. албатта варзиш гарави саломатӣ аст. бо ин мақсад баргузории чунин чорабиниҳо аҳамияти мусбӣ дошта барои обутоби бадан, инчунин тарғиби ин намуди варзиш миёни аҳолӣ мусоидат мекунад. роҳбарияти шаҳри Турсунзода дар рӯзи дави миллӣ таъкид дошт, ки ҳар ҳафта рӯзи шанбе бояд намояндагони тамоми ташкилоту идораҳо ба обутоби бадан машғул шаванд. раиси шаҳр ба ғолибони мусобиқаи давр сипосномаҳоро тақдим кард. сипоснома ба шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода.